шикояти зане аз ҳамсар ва мулое ки никоҳи онҳоро иҷоза додааст зоҳиран ҳар се ширкатдори ин баҳсро дар маркази баҳсҳои ҳуқуқӣ ва бозпурсиҳои муфаттишон қарор медиҳад. Бар асоси тағйироти 2 сол пеш ба кодекси оилаи Тоҷикистон никоҳи мусалмонӣ танҳо дар сурате баста мешавад ки навхонадорон акти никоҳи расмии худро дар идораи сабти асноти ҳолати шаҳрвандӣ ё ЗАГС намоиш диҳанд. мақомоте ки ба таҷдидёбии ин банди қонун пофишорӣ карданд вуҷуди оилаҳои ғайрирасмии зиёд, поймолшавии ҳуқуқи занону фарзандони онҳо дар сурати асҳампошии оилаҳо ва ҷилавгирӣ аз бисёрҳамсариро ки солҳои баъди ҷанги шаҳрвандӣ ба мушкили рақами 1000ҳо нафар табдил шуд далел оварданд. мавҷуда воҳидоваи 24 сола баъди 4 моҳи зиндагии оилавӣ бо ҳамсараш Беҳрӯз Резозодаи 26 сола ба додситонӣ шикоят карда гуфтааст ки дар барпо шудани оилаи ӯ бидуни қайди расмии ЗАГС ҳамсар ва мулои никоҳ карда гунаҳгоранд. мавҷуда воҳидова як сокини Душанбе иддао дорад ки Беҳрӯз Резозода ва мулло Асрориддин Хоҷаев ӯро бо роҳи фиреб никоҳ карданд. воҳидова умедвор аст ки тафтишот ҳамсарашро аз рӯи моддаи бисёрҳамсарӣ ва муллоро барои никоҳи бидуни ақди никоҳи расмӣ ва ё ЗАГС ба ҷавобгарӣ мекашад. ма паспортшона нигоҳ карданда паспорт хай нигоҳ накардам ба хотире ки паспорт надошт шавҳари ма якам паспорт споридаги буд. дар паспортш овардан фақат нависондаги буд гуфт ки ЗАГСда ҷидо додагӣ. вақте ма хонашон рафтам баъд ма баъди тиюм фаҳмидам ки ино ЗАГС ҷидо накардан. ай суд поискашон омадан иҷа ба ма фаҳмидам ки ино ЗАГС ҷидо накардан. мавҷуда воҳидова гуфт ки аз рӯзи никоҳи ӯву ҳамсараш Беҳрӯз Резозода ки моҳи июни имсол сурат гирифт ҳамагӣ 3 моҳу 20 рӯз мегузарад. дар ин муддат мавҷуда аз ҳамсараш ҳомиладор шуда табибон гуфтанд ки муҳлати бордории ӯ 3 моҳро ташкил медиҳад. ӯ мегӯяд аз қонунҳои Тоҷикистон хуб огаҳ аст ки никоҳро мулло бояд танҳо баъди дарёфти санади расмии ақди никоҳи навхонадорон мебаст. вале ба саволи Радиои Озодӣ дар бораи масъулияти худи ӯ ҳамчун ҳамсар дар ин қазия ки бояд бо шавҳараш никоҳашро расмӣ карда баъдан никоҳи мусалмониро мебаст мавҷуда воҳидова гуфт ӯ дар ин ҳодиса фиреб хӯрд чун ба ҳарфи ҳамсар бовар кард ки ин расмиётро ҳатман дар наздиктарин фурсати баъди шурӯи зиндагии муштарак пушти сар хоҳанд кард. рӯзи 18 октябр дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт қабл аз он ки мавҷуда ва Беҳрӯзро никоҳи мусалмонӣ кунад аз домод лафзӣ пурсидааст ки оё санади расмии никоҳро доранд ё не. ба гуфтаи Асрориддин Беҳрӯз ӯро мутақоид кардааст ки тамоми ҳуҷҷатҳои ақди никоҳи расмии онҳо дуруст аст ва онҳо метавонанд бидуни ягон шубҳа никоҳи мусалмониро ба қайд гиранд. мулло гуфт ки дар бораи издивоҷи аввали Беҳрӯз ва аз ҳам пошида шудани оилаи аввалаш хуб огаҳ буд, вале хато ин буд ки бояд на ба ҳарфи ӯ балки ба санад бовар мекард. дар ҳамин ҳол Беҳрӯз Резозода шавҳари собиқи мавҷуда ки аз шикояти ҳамсараш огаҳ аст мегӯяд ҷанҷолҳои пайвастаи оилавӣ ӯро аз хонадорӣ бо ҳамсари аввалаш дилсард карда буд. аризаи онҳо барои талоқи расмӣ дар додгоҳ буд ва дар қарори ниҳоии он тобистони соли ҷорӣ додрас ба Беҳрӯзу ҳамсари аввалаш муҳлати созиш дода буд. Беҳрӯз гуфт барои ӯ тасмими ҷудо шудан бо ҳамсар дигар ниҳоӣ буд ва ӯ танҳо мунтазири санади расмии тасдиқкунандаи ин воқеият мезист. буд ак сурог як моҳи дига мондагӣ буд. ман рафтам модарам касал буд, ман рафтам ҳамин тӯй кардам омадам ҳамин як ҳафта ё 10 рӯз пас гузашт ҳамқа гузашт мо сразу чӣ кардем аз ЗАГС ҷидо шудем. баъд ӯ тарафам пурсид бобои мулло пурсид агу тарафа ки чӣ кардагем амакиш буд амакиш пурсид гуфт ки ҳол ЗАГС хоб буд вале дурӯғай чун ҳарчи гуфтиян ку худо шоҳидае ба худо дурӯғай ҳамаш як бор қапидакам ки ҷавоб ма битем ма зиндагӣ намекунам. гуфтамш ки ҳе одам нака зиндагимоно вайрон нака чӣ дар кунам. ман як бор занг гирифтагӣ ҷудо шудагим пага мардакум мора чӣ мегӯям мегӯям ин занҷалобаи чия хеле мекунам нака чӣ дар кунам. як бор мегуфт худо шоҳида яка валлоҳ қасам мегуфтам не 10 бор ку оромош мекардам намекунам зиндагӣ чӣ мегӣ та очад маъқулам неста чӣ. ҳоло баррасии шикояти мавҷуда аз рӯи шавҳар ва муллои никоҳгарро додситонии ноҳияи Шоҳмансур баррасӣ дорад. дар додситонӣ гуфтанд ҳанӯз қазия ниҳоӣ нашуда ба додгоҳ нарафтааст. ин талоши мавҷуда дар ҳолест ки собиқ шавҳараш ҳамсари аввалашро бо 2 фарзанд ба хона оварда бо онҳо зиндагӣ дорад. Сарвинози Рӯҳулло, Радиои Озодӣ, Душанбе.